Дигара қайд кардам унин бародаро ина мигратсиониҳои ҳамашон дар дастошон ай хелет бародар ина ҳамашон мигратсиониҳошона гирифтагиам бародаро ягон камбудӣ нест санаи имрӯз ҳафтум бега рафтем ина меҳунда соҳ саломат ҷаразин калоки бо соҳ саломат ҳафтум бега раҳкӣ карданд бачаҳо наҳам абед нашида дар Москва шиданд иншолло ки ака алиҷонда муроҷиат кунед. Бародари азиз, умедворам ки соҳ саломат ҳастен, хуб ҳастен. Бародаро, агар кадоме даки ҷои кор дар кор боша, Пад Москва, номраи ман 65 188 647. Пад Москва документ дошта бошен, ё ки ай Тоҷикистон биен, ё ки нав омагӣ бошен, дар регистратсияам дошта бошен, падават карда бошен дар патент мешава бародаро. Ин бародаро ҳарда шаҳри Тоҷикистон омагиянд. Баъд як чизи дигаи бародаро, ман ҳаминҷа номрои як бародарам мемонамтон, Али гуфтани бародармон граница мебара Қазоқистон. Комит ки граница ракием бародаро, ай номи канали ма, номи Бобои Лангари гап занен, намедонам 8000 ба фикри ман мехелай, то есть арзонтон мекунад, скидкатон мекунад. Ай номи ҳамин канали ма гап занен, скидкатон мекунад шер бачаҳо. Фарқш нест ай документҳо чӣ хеле ҳаст ай нест ай бародаро, главни ҳамин маҳкам набоша, запрет набоша, ягон чиз набоша. Иншолло ба ҳам рахта аввалаш парвардигор худаш соҳ саломат мебара меоратон. Ман инҷа мемонам, видеошам бачаҳо рафтагиян, мераванд меоянд. Қай мо документ надорим, мера граница меои пеши ман ҷои кор. Чӣ мефора дига? Ҳамин сағраи ба миён боши, сағраи коркам боши, ин мардак бо ина. Дар Москва будӣ? Дар Краснодар буд. Дар Краснодар буд. Рафт уҷа, гашт, ина пеши ма омад. Ё ки на иша ишай Тоҷикистон ина омада. Иш додарая? Мана иш бародарам. Общем, хеле бародаро, хай нигаҳ кунем. Ана комида чӣ хеле маъқулай. Ҳамин хеле шоло ба ҳам рахидо мешавад. Хай боқӣ дар амони Аллоҳ бошен, Худо нигаҳбонтон боша. Мегӯед ягон гап? ҷои кор 100% худ ҳама. Хайрам хел бародаро, мақсад бибинен. Номро ма гуфтагиям. Нашуди граница бародаро ҳамин видеора як дастгирӣ кунен, якдигаритон дар равон кунен, бародаро дар роҳӣ кунен, лайк монен, штоби паҳн шавад. Шер бачаҳо, боқӣ дар амони Аллоҳ бошен, Худо нигаҳбонтон боша.